هیچی اول با اساسا میریزیمش وقتی گرم شویش نیم کلا پخت او میریزیمش چی گرم نکن یا اون جای امرو سوس کنی این کنده خلنده تو کنی یا من دیگه بخویست Vavilon savşin mi? آ خراب یک. اچھا از خیلی بوشو میفهمی؟ آه دود خطی اجویا بود دیوانه میشه. حال بیست دود برا بعد گپ میزنیم. آه اب دود وقتی گپ زنیم اومده است. اشو بوش اومده است نه خیلی بیستم دود نیست. اشو بوش اومده است راحت میکنی. استا پازاکی یا دهان میدن. اگر ستکا محکم نه دولش ولی خیلی خورده دوما جواجو. خرشید وقتی باشه که خلاصی گیر است. خرشید وقتی باشه که بگه یارم به هوس جامم گلدوزی کند هی دیوار دری خانم گلدوزی کند جانه این عالمی برنگ برمان هوسه جان جانانه فرزانم گلدوزی کند ببروش باشه همه چی را دوره نداره هم یه روز دوره این ایتش گرنو ویدیو نه شیشه یا شیشه بده از دست نوشته پورا بگیریم کوچ خیلی یا او بوش بسم الله الرحمن الرحیم خدایت موجان تو خیلی توزه نه راج نیست خورد خیلی لیمون هی آیا خورش زورگی بگذاره خورش تام خیلی سیوم که کردنگی مو بخوریم بیا که بس که نیمو روزه داریم همه خواهی بس که چهار پنج کیلومتر دیگر بالاتر اومدیم. عجایب اینجا دیوالای دو تا برابر تنکاش هم هستن، زنگ زدگی چوش هستن. یه چی جوی چیب داشته میدک نامعلوم. یک کراسوکی دیگر هم هست. این تنکا در زیر همین دیوال تاگی در تاگی ترما اینجا کسی چیزی اومده است خیلی بوکسوات کرده که رفته استیم بابا پیش بالا. جنگل ها جنگل های خوب در درون جنگل ها میترسی که راه گردی. ما حرکت داریم که برادرها هم نقشه رو بینیم یک بار نشان دیم. حرکت ما با همین خاطره این تا حال ندیدم ولی یکی دیدم اگر باز یک جای تماشا می‌کنیم. برادرها بروج دنیا هم جد است. بروج او میگه در جای اوهای بروج بسیار است. این لولو همه شمخل بروج چیز رفته که ما قد قد یوی قرغزو خلو رفته استیم باشو. هم ترما قدی گذشتیم و هم بالای ترما قرغزو و تایم ترما میروه. اینجاش قد سنگو Қади об ҳамаш санг. Иҷа тилло надора. Агар савол ба миён биёяд, тилло дора, тилло надора. Тилло поёнтара, иҷо надорам. Як тармаи дига пешай. Кӯем дар Ҷиргатол мерасем не? Бародарони азиз, фокуси камерамон вайрон шудагӣ. Хеле ки маззаш нест. Дидисти, хира мебина. Мо ҳам расидем дар ахири Қирғизов. Агар ҳаминҷаро бубурӯй бифурӯй, шояд дар Ҷиргатол бифурӯй. Ҳамқа раҳ рафтем. Бовар кунед, дар ин кӯҳ пушта ин ҷое аст, ки бояд нақши рама боша. Не ки ягон дуна надидем. Ай дидем поёнтар панҷта биз бичош қатӣ майдак поёнтар буд. Не ки ҷа бояд хуб нақширое ки якним ду метри шух доранд ва ёро бояд медидем. Хирс бисёр дидем, як хирс кардем пешмонай. Аз рафтаистам ба пеши Хадиҷа шақшақ кардем, пурсем ки ҷук ҷундур куҷо рафтанд. Хайр, бародари азиз, наздик омадаистем ба хирса. Хирси бузбалай, зардай, вақти тӯлак партовиша ёки ҳамхелиай. Аз мебинем, ё ки сафедай. Як, ду, се, дута, чорта, панҷ санчума. Дуташ дар кабутиай. Их буз бала, на? Такой сфет. Меге ки нестай сфет. Ина сфет. Шоми ҳамагӣ ба хайр. Имрӯз 15 май. Иди 15 майтон муборак боша, бародаро. Сеюм рӯзи идай. Фаромӯш накунед, имрӯзам идай. То мо рафтем ба қади Қирғизову байҳо Ҷиргатола гаштем, омадем ки бачаҳо дар иҷа қорчбирёна сар карданд. Ҳей! Шайхои араб. ҳаворо би ғилиповай, ғилиповай. Ғилиповай. Ғилипов мегӯянд ин. Ин ғилипов. Гуфтаам, мардак гулхан афрӯхтанд, чой ҷӯшида истааст. Ина Мирзоев хорча реза карда истааст. Майда майда ира қошиқча қати фақат мехӯрӣ. Фақат қошиқча қати тақсим карда мехӯрӣ. Рафтем он тараф, тамошо кардем, диде ки нақширо дар ҷо буданд, баланди бад буданд, бузбала буданд, дур буданд, медидем, бузбала буданд. Не ки қорч ёфтем, як пакет овардем, ина майда кардистааст Мирзоев. Қорчҳои пешакӣ чиндагимона дег андохтан, ҷӯшидаистан. Аввал мо надидем, мардум уже авқота тиёр кардан. Бигем, қорча майда кардан, дар дег ова рехтан, дар ов ҷӯшондан, қариб ки пухт. Навор гуфтагӣ, Мирзоев навор гуфтагӣ, дар давоми навор мемонем. Хайр, пешаи гапоим ба филм мебинеш наворав. Дар гап задӣ, дар ов меҷӯшонанд, қариб ки мепазнанаш, баъд дар руған жарч мекунанд. И ба хотире ки кам нашавад. Агар тоқа дар руған жарч кунӣ, кам мешава, баъд шояд ки сер накунӣ, баъд сахттар меояд. А баъди ов дар руған мулоим меояд. Ина, ине мардак кандара сари арқа кард, омад, и тараддуди шава дидаистааст, ки шояд хунук шава иҷа. Охота ТВ пешай пешай омадани ҳами мо дар ҳамиҷош чим дошт, ҳозир дурбин дора, ҳама тарафа тамошо кардааст, ягон чи нест. Не, ҳаста ки фақат ҳамун нақширо нестан, ҳамун нақширои бузбала нестан, ки бинем шу. Ҳамхел аст, нақширои бузбала дар канали Охота ТВ, Охота не, Охота ТВ тамошо кунед. Хай, уша хича, уша хича пурсе, ки барои чи Охота нанавиштааст, Охота навиштааст. Ура худаш савол кунем. Хоб, сутка чой дора? Ови хунук дора. Ови хунук дора. Хай, манам чен та бузбала бошам, чой намехӯрам, гӯштам бас менам хӯрдана. Гӯшто бас мени? Эй, мерем, кундара биёрем. Барои шав хунук нахӯрем, дар ҳамунҷа Холназар якта кундаи буз бала дидагиай. Ба гуфтаи Фаридун, чени галоперай. Ҳамро бояд биёрем. Боз мерем, мебинем, агар зурмон бирасе, баъд даст меорем, зурмон нарасем, паҷеро даборш мекунем. Чӣ гуфтӣ? Тарзи тоза гирифтани қорч. Тарзи безарар гирифтани қорч. Решаш месташ, боз мебироя. Хок чӣ намешавад, тоза. Короче, важғаб мезанӣ, мебириш. Чӯи азиз, зурмон ба канда нарасид. Хеле кандаи бузбала ва боз камакак сараш тар ов расидагӣ, ира набурдем, нашид. Ина, бародар, арчаи бобоишон меган, ира арчаи бузбала, арчаи бисёрсола, хеле калон. Дар бораи ам баъзе нақлҳо ҳастанд, бародаро, ҳол баъдтар нақл мекунем. Гирдаш як тов хӯрдем, неки хеле амр дорай. Э, не, 4000 нест, 4000, 4300, 4000 метр чи ай? Не, не, нау чи кони найгуф мерай ку, уно 4000-е. Ина, бародаро, гулхани мони афрӯхта шидагиай. Дар ҳамин гирди гулхан дам гирифтаистем. Ночной режим гируне, барои ҳамун бикшемаш. Ина, оташи мо сӯхта истааст, бародарои азиз. Ира хеле баъзе ҳилаҳо ҳаст, нигаҳ кунед, ки алова мо ин қадар паҳм кардагием. Иҷа то иҷара қариб 2 метр паҳмай. Дар рӯи замин алов кардагием, гарм кардаистем замина, барое ки дар болош палаткара бизанем, хов кунем. Ина хеле, бародаро, ҳилаҳо ҳастанд. Вақте ки дар ҷое ки рафте, дар берун алов мекунӣ, агар ки болои қим боша, бо хубтарай, болои замина мешава. Алов мекунӣ, алов тит мекунӣ, месӯзад, дар гирдаш мешинӣ, дам мегирӣ. Баъди ӯ алов мерӯӣ дар як ҷои дигар, дар болои ҳам палаткара мезанӣ. Қариб ки то саҳар, агар соат 12 шаба ин коро кунӣ, то саҳар гарм истироҳат мекунӣ. Иҷа ҷоҳое ҳастанд, ки хунуканд, шамол доранд, ба ҳамон хотир и хеле накунӣ, агар шав азоб мекашӣ. Бародаро, хеле гаштем, хеле роҳат кардем. Хайр, чизе ки мехостем, ӯро надидем, дидем хеле дур, не ки ба ҳар ҳолам як истироҳатай, роҳатай. Дар ин қатқат, дар қатқати ҳамин қирғизов арчҳое ки сел овардааст, чӯб бисёр ай овардем, се чор партофтем, бузбаларо натунистем оварда. Ине бародаро дар инҷо кашғил кардагӣ қорчбирёна задан роҳат доранд. Ҳе, дар баландии се ҳазору чанд сад метр мешавад? 3900, 3900 сари. Ева, чӣ хел мегзара? Қорчбирён, қорчбирён. Мо ҳам мемаким то сара қорчбирён мехӯрем. На моҳӣ ва на ҳечи. Субҳатон бахайр, бародарои азиз. Саҳар шид, ина мо ҳам айхоб хестем, автобам пайдо нашидеста соли. Дар ҳамиҷа дам гирифтем, дар ҳами сифедӣ. Чор кас, се кас гарм истод, чорумаш кида дағалтид. Рафтеста? Гирифтестас. Антар мекунӣ қош бирёна? Дурун бензин дорад. Ва равған нема, бензин пухтесим.